озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат аз зумраи озмунҳоест, ки он бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. озмуни мазкур соли шашум аст, ки бо мақсади рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, ҳамчунин дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо доир мешавад. соли ҷорӣ низ озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат тибқи амр ва сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, имрӯзҳо даври шаҳриву ноҳиявии он оғозу идома дорад. даври шаҳрии озмуни мазкур дар гимназияи рақими 24 шаҳри Хуҷанд низ оғоз гардид, ки дар он беш аз 1500 нафар ғолибони даври аввал ширкат менамоянд. зимни баргузории озмун нахуст масъулин бо ихтирооту навовариҳои довталабони озмун шинос гардида, наврасону ҷавононро ба омӯзиши илмҳои дақиқу риёзӣ ва табиӣ даъват карданд. мақсади асосии побарҷо кардан ё ин ки ташкил кардани ин ё он озмунҳо ин интихоби истеъдодҳо аст. ба ҳамин хотир чанд сол аст ки ман ҳамин озмун иштирок мекунам ва яке аз иқдомҳои хеле хуби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. гузашта аз ин бача вақто ки бо саволҳо шинос мешавад ё ошно мешавад, аллакай медонад ки вай бисёртар дониста дошта. ба ҳамин хотир низомномаи назди академияи улуми ҷумҳурии Тоҷикистон ба низомнома ва мактабҳои типи алоҳида, типи нав алоҳида карда шудааги, типи кӯҳна алоҳида ва донишҷӯён алоҳида шудааст. дар ҳамон ҷо китобҳои тавсиявӣ пешниҳод шудааст. ҷоиз ба қайд аст, ки дар даври аввалии озмун беш аз 70 000 нафар иштирок намуда, 12365 нафар беҳтаринҳо ба даври дуюми озмун рохат гирифта, барои роҳ ёфтан ба давраҳои минбаъда байни ҳам рақобатҳои солими илмӣ мекунанд. зимни мушоҳидаҳо маълум гардид, ки дар рафти баргузории озмуни мазкур муҳассилин ва устодони донишгоҳҳои олӣ дар номинатсияи ихтироъкорӣ фаъол буданд ва чанд навовариву ихтироъоти онҳо диққати масъулинро ҷалб намуд. این نوآوری ما این میز اینواسیونی میباشد که تمام قسم‌های کامپیوتر در این جا کرده شده است. این میز خصوصیتش چنان که اگر که ما مانیتور لازم نباشد ما میتونیم این رو فراریم و اگر که وقتی لازمی با ما میتونیم این رو برآورده کار کنیم. هنگام مانیتور در پایان است ما دیگر کارها رو اجرا کرده میتونیم. ҳамчунин даври ноҳиявии он дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров бо иштироки беш аз 1300 нафар ғолибони даври якум доир шуд. мо бо амрои устод Абсатторов як таҷҳизотеро ихтироъ кардем, ки чӣ тавре ба шумо маълум аст, бо номи нурафшон мебошад. барқи нурафшон аз партовол сохта шуда аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад. барқи нурафшон барои равшан кардани, барои танқисӣ накашидан аз чароғ барқ набудан барои мо хеле зарур мебошад. бо ёрии барқи нурафшон асбобҳои маишӣ кор мекунанд, ба монанди телевизор, болгарка, дрел, сварка ва ғайраҳо истифода бурда мешавад. ҷоиз ба қайд аст, ки доираи иштирокдорони озмун васеъ буда, дар он баробари хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, хонандагон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, омӯзгорони ҳами зинаҳои таҳсилот, намояндагони касбу кори гуногун ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар ширкат хоҳанд варзид. дар ин озмун чеҳраҳои нави ва беҳтарин донишҷӯёни донишкадаю мактабҳои миёнаро дида истодаем, ки бо як чеҳраи хандон ва як омодагӣ ба ин озмун омаданд ва ин озмун ҳар сол имконият медиҳад, ки як дар байни донишҷӯёну дар байни хонандагон беҳтаринҳоро муайян карданда ва ҳамчун шавқу рағбати донишҷӯёнро боз беҳтар мекунад, ки барои беҳтар тайёр шудан ё ки омода шудан ба касби ояндаи худ ва барои боз ҳам беҳтар гардондани шарту шароити зиндагии худ ва зиёд кардан ва равнақ додани кишварамо саҳми худро мегузорад. бояд гуфт, ки озмуни мазкур аз рӯи 8 номинатсия, аз ҷумла математика, физика, астрономия, химия, биология, технологияи иттилоотӣ, зеҳни сунъӣ ва барномасозӣ, география гузаронида мешавад.
бо мақсади шаффоф баҳогузорӣ кардани дониши давталабон, ҳайати ҳакамон аз донишгоҳҳои олии вилоят ва омӯзгорони соҳибтаҷриба ҷалб гардиданд